Assalomu alaykum. салом алайкум гуфтане буданд дӯстон, хуш омадед ба канали Ҷовид Тюб. пеш аз видеоро сар кардан аммо лайка як шапалоқ бизанед. чӣ тавре ки мебинем дӯстон, дар филм актёрҳои нав ба нав пайдо шуда истодааст. биби Миронро дар назар дорам ва шавҳари Ёронро, ки дар филми Ҳидоят дар нақши Картакилас бозӣ мекунад. дар қисми 27 тӯи онҳо баргузор мегардад. тавре ки ба мо маълум шуд, шавҳари Ёрон яъне Ҳорун бисёр марди сарватманд будааст ва мисли Мирон, аммо ӯ оилаи Миронро бад медидааст. азад бошад барои муҳофизат кардани Райҳон ва оилаи худ бо Элиф хонадор мешавад. Pardon. Bu yüzüğü burada mı bırakacaksın? At çöpe. Pişmanlık mı? Onun yaşattığı pişmanlığa bile razıydım. Ama artık önemli yok. Dur. Senin ne işin var lan Elif'in yanında? Ha? Ne yapıyorsun oğlum sen? Miran abi dur ne yapıyorsun? Götür. Götür. Götür Elif'i götür. Elif'i götür. Gel. ба канали мо обуна шавед ва якумин шуда хабарҳои навро бифаҳмед.